ассалому алайкум дӯстон, тамошобинони шабакаҳои интернетӣ ва мухлисони канали Корвон-Тиҷӣ. Айни ҳол қарор дорам дар бозори Корвон, тарафи Корвон-Сити, Абтоби Рияд. Дар дуконҳое, ки аз тарафи соҳибкорон папленҳо дар болои гулҳояшон бо сангчаҳо дизайнерӣ карда шудаанд. Хостам як навореро ба навор гирифта пешкаши шумо намоям. Марҳамат, тамошо кунед. шумо бошед дӯстон, наворро то охира тамошо карда лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед ва дар охири навор фикру андешаҳои худатонро тариқи комментарие нависед. ман бошам комментарҳои шуморо хонда ҷавобашро мегардонам ва агар тавонед то қадри имкон видеоро ба дигарон низ поделитсия кунед, то дигарон аз ин папленҳои рангобаранг огоҳ бошанд. гарчанде ки ба ҳамагон маълум аст, папленҳо аз ҷиҳати сифат бо чанд намуд сифат ҷудо карда мешавад. барои ҳамин ҳам имрӯз ман тавонистам фақат сифатҳои доимгояшро ба навор гирам. марҳамат, акнун якҷоя видеоро тамошо мекунем. айни ҳол папленҳое ки шумо дар навор дида истодаед, ин папленҳо папленҳои вишифкадор буда сифаташон доинг мебошанд, ки аз як нусха бо чанд ранг ҷудо карда шудааст ва аз тарафи соҳибкорон бо сангчаҳо дизайнерӣ карда шуда дар як либос 170 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. ана ушам дигари шайка ай пиштигай. Чӣ мешавад? Jag chans var. ана ин папленаш бошад, аз як нусха бо се ранг ҷудо карда шудааст ва аз тарафи соҳибкор дар болои гулҳояш бо сангчаҳо дизайнерӣ карда шуда дар як либос 160 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. ана аз ин нусхааш бошад, бо 5 ранг ҷудо карда шудааст. сифаташ доинг буда айни ҳол аз тарафи соҳибкор дар як либос 170 сомон нархгузорӣ шудааст. ин нархи донааш мебошад. дӯстон, касоне ки аз ин папленҳо хоҳиши харидорӣ карданро дорад, марҳамат ба рақамҳои дар экрани ин навор буда ба тамос барояд. суҳбати телефонӣ аз тарафи соҳибкор озод буда, доставка бошад аз тарафи соҳибкор дар шаҳри Душанбе ройгон аст. Candy. Kayıp yaksın meşama.
سویتو اپای امروز سویتو چی بالای جدا توری کرد هم ترکی میگه سویتو برای چی طوری کردی رو؟ Остатка материала. نه یا چنده این زرده کن بگیرم میبرم میزنم بچه بگیرم خودش بکنم میشه کمش با اون نوات چی میشه در پنجم دروازه اکا Hoca oradan gidiyor. Salonda kalıyor. Çağrı mı ötedi bu da? Oldu çorta dolayım ha. Çorta dolayım. Ya çorta portakalda değil. او هم 880 میانه در آخر این نوار باشد به همه شما دوستان تنسیتی و خانوادگی و رزق فراوانی رو تمنا دارم. هم همه گلوی نوامدگی تا ویدیوهای نوبتی همیشه خرسند و شاد باشید.